дар толори Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон бо иштироки намояндагони сохтору мақомоти гуногун, масъулони соҳаи кор бо ҷавонон ва аъзоёни ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан ҳамоиши илмӣ назариявӣ таҳти унвони нақши ҷавонон созандагони ватан дар рушд ва таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ баргузор гардид. Ҳамоиш ба 15-солагии таъсисёбии ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан бахшида шуда, дар он нақши ҷавонон дар таҳкими истиқлоли давлатӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ, рушди ҷомеа ва иштироки фаъолона дар корҳои созандагию ободонӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. Ин ҳамоиш таъкид гардид, ки ҷавонон ҳамчун нерӯи созанда ва ояндасози кишвар дар татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон, таҳкими ваҳдати миллӣ, худшиносиву худогоҳии миллӣ ва пешрафти Тоҷикистони соҳиби истиқлол саҳми арзанда мегузоранд. Дар идомаи чорабинӣ маърузаҳо ва андешаҳои иштирокдорон оид ба дастовардҳои ҷавонон, фаъолияти ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан ва дурнамоии рушди минбаъдаи он ироа гардиданд. Дар фарҷоми ҳамоиш таъкид шуд, ки дастгирии ҷавонон, фароҳам овардани шароити мусоид барои рушди қобилияту истеъдоди онҳо ва ҷалби ҳарчи бештари насли ҷавон ба корҳои созандагиву бунёдкорӣ яке аз самтҳои муҳими рушди ҷомеа ба ҳисоб меравад.